тоҷикистон, ман ба ҳар як пораи нонат қаноат мекунам. рӯи хорҳои аламҳоят иморат мекунам. ай ватан, ай ҳадияи виҷдони пок, ман ба домони намозият ибодат мекунам. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамватанони бузург. мо шукриёне дорем ки ватан дорем. муддате ки ман бисёр солҳо дар дигар давлатҳо мегаштам, ман бисёр миллатҳое дидам ки орзу мекунанд ки ранги мо ватан дошта бошад. таърих гувоҳ ҳаст, таърих нишондод ҳаст ки миллати мо таърихи кӯҳна дорад, таърихи гузашта дорад. давру замон ба ҳар як пастию баландӣ аз сараш гузрондагӣ ҳаст. ба мурури давру замон ҳар як мушкилиҳо аз сараш гузарондагӣ ҳаст. лекин бо аз дарони ин миллат бо шахсони тавонои пайдо шудагӣ ҳастанд ки ин миллатро сарҷамъ кардагӣ ҳастанд, бо ин миллата обод кардагӣ ҳастанд, бо дарони ин миллат бузургонш баромадагӣ ҳаст. чӣ қадар ҳамин мушкилоам ки аз сари мо нагузашта бошад, асрои аср ҳамин чӣ гувоҳ аст. ман 22 сол дар дигар давлатҳо дарс додам. ҳар хостам ки миллати тоҷика муаррифӣ кунам дар байни давлатҳои дигар. лекин ман якта ки будам кам буд. ҳар боре ки граница мегузаштам медидам ки фарзандҳои тоҷика дар кӯча дошта азоб метиҳанд, қаторшон кардагианд, автобус фуроварда, ҳар якташ сумкаш пешаш ба кушодагӣ зарфу зуриваш берун, ранги турма ба медарод ку оби дидам мебаромад. ман гумон мекардам ки ман гашта миллати тоҷика муаррифӣ карда истодиам. бале ман ин кора мекардам. анаку ман дигар шудам. ман хулоса ба омадам ки не, ман лӯши миллатама худ ёд метиҳам ва худаша муаррифӣ кунад. вақте ки якта мана дид давлату бисёро бовар намекарданд ки ман тоҷикам. вақте ки баро ман мекунам гуфтанд ин ақли не анакун. вақте ки ҳазорта ман бар ин тоҷика дид, бовар кардан мекард ки тоҷикҳо шахси тавоно ҳастанд. дар ҳамин 20-25 соли охир сифати маълумоти олӣ, сифати маълумоти миёнавӣ, сифати фаҳмиши мардуми мо пас ба бо рафт. фақат кори сиёҳ ба мо ҳаракат карда истодем. барои ҳамақа мо дигар кардана мо дар кор, ин ҳамин вая дигар кардана мо дар кор. хоб ман дигар шудам. ман омадам тоҷикистон ба дигар ҷо бизнес мекардам, тоҷикистон бизнес карда истодем. ҳамин ҷо омада ҳиссагузорӣ карданам барои халқи мо, барои тафаккури халқи мо дигар шудан. ман фахр мекунам ки тоҷикам. ҳозирам гражданство ман тоҷика медонед? ман шаҳрванди тоҷикистонам. мана медонед? конечно, шумо медонед? мана чандин боро мана пешниҳод карданд ки шаҳрванди америка шавам. ман шаҳри америка бошам 153 давлат дунё бевиза мегардам. ана шаҳрванди канада шав, шаҳрванди россия шав, ки ҷо бовар мекунед ман азоб мекашам. баъзе ҳамин коғазҳома кардам ба, документҳома кардам ба, юридически азобҳо мекашам, моҳош қатъи азоб мекашам, пули лишни расход мекунам, барои компанияҳома кардам. неки агар ман гражданини ҳамон давлатҳо бошам ё ки ман ба осон ай, неки ман фахр мекунам ки ман тоҷикам. бовар кунед ҳамин меҳре ки ман дорам дар ҳамин ватану дар миллатам намемонад мана дигар гражданин шавам. хоб бовар кунед хоне меҳри ватану меҳри миллата пул қатъи харидана фурӯхтан намешавад.